наздики 13,5 мавриди нақси қонунгузории замин дар соли 2025. ноҳияи рӯдакӣ, шаҳрҳои Исфара ва Кӯлоб дар сафи пеш. Ориф Хоҷазода, раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ бо овардани ин омор гуфт, сарфи назар аз талошҳои муштараки мақомот, заминфурӯшӣ ҳамон масъалаи доғ боқӣ мемонад. нисбат ба талабу тороҷи замин дар шаҳри Исфара, Кӯлоб, рӯдакӣ шумо қайд намудед, дар ҳақиқат дар ҳамин шаҳрҳои калон, ноҳияҳои калон ки дар ҷумҳурӣ дорад ва нахи рӯдакӣ гӯем агар гидо атрофи пойтахти кишвар ҳаст, таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат нисбати масъала бениҳоят зиёд аст, доимо таъкид мекунанд, назорат ҳам мебарем ва роҳбарияташ чанд маротиба иваз карда шуд. охирон мана бо раиси нави ноҳия таъин гардид. ҳамаи мақсаду маром ҳамин аст ки ҳамин ҷинояткорӣ нисбат ба замин аз байн бурда шаваду самарноку охирона замин таъмин карда шавад. дар робита ба ҷиноятҳо дар бахши замин ё заминфурӯшӣ, раиси идораи замини шаҳри Исфара боздошт шудааст. раиси ин идора дар шаҳри Кӯлоб низ аз мақомаш барканор шудааст. раисони ин шаҳру ноҳияҳо низ як моҳ пеш аз вазифа сабукдӯш гаштанд, ки гуфта мешуд, яке аз далелҳо марбут ба хариду фурӯши замин аст. он раисоне ки шаҳру ноҳияҳое ки аз вазифа рафтану ба ҷош дигар раис таъин шуд, фақат вобаста ба замин ман намешуморам, чунки ина вақту соат нишон метиҳад, бо санҷишӣ иловагӣ мешавад, баъд аз он расонӣ карда мешавад. ҳастад дар ҳама шаҳру ноҳия бекоршавӣ қарор дар ҳама шаҳру ноҳия аст. агар сифраша гӯем агар бисёр шудааст. ҳуқуқшинос Бахтиёр Насруллоев, ки дар муҳокимаи додгоҳӣ парвандаҳои марбут ба замин ҳамчун вакили дифоъ зиёд ширкат кардааст, бар ин аст ки танҳо бо ҷазо додан мушкил бартараф намешавад. ба қавли ӯ, дар бахш бояд ислоҳоти куллӣ сурат бигирад. умуман ман чунин ҳисоб мекунам ки бояд ки замин барои моликияти хусусӣ кардани замин иҷозат дода шавад. вақте ки замин ба соҳибони аслиш ба яъне ба худи соҳибмулкон бармегардад, дар ин соҳа мунтазам оҳиста оҳиста қонунвайронкунии замин низ кам мешавад. ноҳияи рӯдакӣ ва шаҳрҳои Кӯлобу Исфара аз пурҷамъияттарин воҳидҳои маъмурии Тоҷикистон ҳастанд, ки қариб 1 миллиону 300 ҳазор аҳолӣ доранд. абдуғаффор ҳикматуллозода, раиси акнун собиқи ноҳияи рӯдакиро соли 2023 аз мақоми муовини аввали додистони кулли Тоҷикистон ба раҳбарии ин ноҳия бурда буданд, то ба таҷрибаи кор дар мақомоти тафтишотӣ аз нақси қонун ва хариду фурӯши замин пешгирӣ кунад. аммо дар 2 соли кори ӯ чанд зерадасташ бо гумони ғайриқонунӣ додани қитъаи замин ба сокинон ва тоҷирон боздошт шуданд ва худи ӯ ҳам бар асоси маълумоти расида аз ҷониби муфаттишони оҷонсии мубориза бо фасод дар ин робита бозпурсӣ шудааст. номи раиси пешини Кӯлоб Бахтиёр Назарзода низ дар пайванд ба судури қарорҳои ғайриқонунӣ додани замин расонаӣ шуда буд. дар соли 2025 беш аз 100 ҳолати вайронкунии қонунгузории заминро худи дастгоҳи марказии Кумитаи давлатии замин, 5670 ҳолатро идораи ин ниҳод дар вилояти Хатлон ва 4807 мавридро дар суғд ошкор намуданд. дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ин омор мутаносибан 451 ва 2385 маврид будааст.